бари соле барои ту ёри рафта даромадам хона дар пеши оина дета даъватнома ай номи ҷони ма марҳамат ба тӯи ма навиштай калон калон суратура надарон акбарҷон суратот чӣ дар корай вақте ки дар кор нестам мегуфти иштат мекунам маю духтарон нестам мегуфти арӯсита мешам да барт местам ирӯз ту арӯс шидаянеке мушах ман нестам рафти пеши дигар ҷон карди ёри дигар ҷон меша рӯзи дигар месӯзад дили ҷигар кӯ қасамои дурӯғ ждат мекунам чӣ хелай ман нафаҳмидам барои ту ҳаррӯз якуми апрелай дар москва будам ӯзата фаҳмидам дилам тоқат накард ба пеши ту паридам баъди чашмам дидам нигаҳ кардам хандидам орзу ҳавасе дар ту ман доштам надидам ҳоли ман дар дилам ҷон доштам орзуву ҳавас ман нафаҳмидам ки ҷон ҷон ту будай булҳавас гул дар даруни қафас ҷон намегирад нафас манам ҷонаи сипас мешам ранги дигар кас кӯбро ки баланд ай так меравад дарё доруи марг оварда даст билети удиниё ишқи моҳаромай гӯё дар назди хонагиё ҷона мефаҳмадиё да бадм зад идиниё донишгоҳ спортзал дар сояи луагӣ ҳамаст ҷи намо сабақ ҳастам дар раҳи зиндагӣ тира барои пул додестиянда ябанги ма одамроӣ карда меган ту братам багӣ ман чӣ хе чашмома пӯшам бугум рафтак ишқи покам ман чӣ хе чашмома пӯшам ки вақте дар тори хокам ту гули рӯи ҷаҳони ма як сафати хокам ту дастума ҳуй кадӣ ва баромадӣ ай қучоқам барои беарӯсо и дунё як биҳиштай чӣ ба нағз дида мегӣ ва танҳо духтар да ҳиштай чӣ ба нағз дида дорам ғаму дардаш мара куштай нисфи шав мехезам дар ачоқам болиштай ҳоли ман дар дилам ҷон доштам